Ассалому алейкум кули подписчиков. Қарор дорим дар варзишгоҳи Фенербахче. Имрӯз омадем гуфтем ай варзишгоҳи Фенербахче стадион тур, яъне экскурсия ай стадион гузарем. Як видео мекунем, дар канал мегузорем. Дастгирӣ фаромӯш накунед. Ин ҳамҷа стадион тур нависага. Иншаллоҳ мерем. Бо мо бошед. Ин нақшаи стадион ай пасолик, диҷа пасолик ай, хай мо картаи пасолик дорем. Мерем ақафҳои музей. Вот она, красавчик. Дим этаж за экскурсия шуда. Дим этаж бромадем мо. Яксада 50 теле будай турецкилер. Ин хеле бо бейҷик мо додан. Фенербахче. Баъди 15 дақиқа пас турмо сар мешавад. Вот она, красавчик. Фенербахче. Eğer isterseniz ben de çekebilirim sizin fotoğraflarınızı. Şu an bulunduğumuz basın kulübünü. Yine Joy jurnalisti, komentatörü. Napoli. Maçların çekildiği ve maçların anlatıldığı tribündeyiz. Hemen yukarıda gördüğünüz sol taraftaki. İsterseniz ikinizi çekebilirim. Yine ama Joy jurnalisti yine Joy. Ovca komentatörü ve mikne yine bu hızlı. Ekskursiya modaki odam kamay. Ona ovca Joy тренеры. Она уже основной фанатикой Фенербахче. Она уж гостевая. Да, после дерби Стамбул будем хеле ощущение надоштим. Барои ки ирус стадион холи ай. Общий 3 нафарем да экскурсия. Соат 1:00 сар шидак. Бовар ки равим стадион. Фикр мекунем ки частный стадион ахта. Не пиштимодак ҷои комментатора навода. Красота, да? Не футболка Шахтёр қатъи Фенербахче бозӣ кардагашон. Инҷа вип зона барои раисои калон карочи. Чхеле гуфтам вип зона, ина вип зона. Инҷа хеш таборои ака футболистою коркунами вай даҳанҷа вай мекунам мешинам. Аҷа футбол тамошо мекунам. Ина аҷа кубокҳои гирифтагишай. Кубок Супери ҷом. Ҷоми Туркия. Ҳамаш ҳастай. Хай. Ина аҷам ҷои интервю мегирифтаги футболисто. Ина аҷа ҷои массаҷҳои футболистоай. Авҷа кофе пуфе чайковат мекунам. Самый главный мо раздевалкада меғалтем. Раздевалкаи гостевойда иҷада ки будаган ози ҳамаша ма гап мезанам. Не и раздевалка будага Петер Шмейхел. Я ҳама мешиносам ратаиси Манчестер Юнайтед, Малдини Милан, капитани легендаи Милан, Дани Алвеш. Бивший игрок Барселона, сборной Бразилия. Наконец-то. Хаму Криштиану Роналду. Да Манчестер Юнайтед будагиш. Ишке, иш Фрэнк Лампард. Капитани Челси бивший. Златан Ибрагимович да Интер будагиш. Клюверт да Барселона боз мекардагиш. Икеш. Уэйн Руни, красавчик, капитан Манчестер Юнайтед, легенда. Дэвид Бекхэм, Зайниддин Зидан, форма Ювентус хати. Инеҷа ҳамун доскае ки тренер нақша мекашад, гостевое. Дар ин доска ҳам Гвардиола омадагай, ҳам Жозе Мауриньо. В общем, короче, стоит так омадан. Иҷа ҷои ҳар вақта дӯст медоштагӣ ман иҷай. Ина саволу ҷавоб бо тренеру футболисто мешавад ку иҷа. Ай ҳама ҷои дӯст медоштагӣ ман дар футбол инам иҷай. На навбат хати иҷада иншаллоҳ сурат мегирем. Ин Мустафо Камал ҳамон одаме ки премьер-министри Туркия буд ва президенти Фенербахче шидагай. Инуш охирон кубоки Турсияра гирифтагиш. Соли охир 4
кубок кам гирифтестай Фенербахче мазаш нест шота составшам вайшанда о главный раздевалкаи соҳибои майдон медурем. О наконец-то. Ина игрокора 4 рӯз пеш ман бозиша тамоша кардам. Инаи Батшуаи ай Белгия. Главный звездош Энер Валенсия дар чемпионати ҷаҳон баромад карда буд ку Жоан Педро Креспо бозингорое ки ман мешиносам инаи Gustavo'ya. Tamam daha pahalıya satıyorsun, para önemli, bir akış oluyor falan ama Ne İsmail. 15 kişiye alışveriş. 4 روز پیش بازی اورمان در استادیوم تماشا کردم امروز در раздевалкашум. همین футболка خطی против Галатасарай дромада бозӣ карда будам. Fikri ki ne ki Valencia mebeye icadı, Ener Valencia mebeye icadı meşna. Yine futbolkaş, iş kafşoş da. Telefon şey, yagam kaşlok paşlok şeker uçmem ona yine inca razdevалка. Ama muhimmiş tuneli ki futbolistlar boyat poliyada buruyan. Nam tuneli xatimi omadesti. Вот он красавчик. Fenerbahçe. Zoruş hamiye ki bu megumine. Boya ta охранник дурем ята. Дета, короче, ранги ма стадион тур тамошо кунем ята дига. Аммо инсоне ки мақсад историяи ҳамин ваёя гап мезанам. Не болода хамо будем. Ибзонода. Не, ҷои тренеро. Даиҷа Фергусон ҳам омадагиай, Гвардиола ҳам омадагиай, Жозе Маурини ҳам омадагиай, Анчелоти ҳам омадагиай. Нав туннелишон. Туннеле ки футболистон мебураянд. Инаиш ҷои тренерои гастевой. Гастевой гуфтам, соҳибои майдон. Газона настоящий будагиша мебинем ина. Натури газонош настоящий. Маълум айда инаи сунияи мақсад инаи холиндай. Инаи стадион сар мешава, на самом деле чисто газонай. Маълум ай на самом деле. Я секрети дигаш даҳмияи туннеле ки не релс дора. Вақте ки игроко мебуроянд полия, бозӣ саржиданда ира ҷамъ мекунанд. Ҷамъ мекунанда то охира мера оно вай мешава барои аввало мардум хушрӯ тамошо кунанд. Як чи дига муҳимиш ҳамае ки вакруг стадион, ранги стадионои Англия тораи ваё тораи балечко маҳкамай, фақат тора полия кушодаай. Я обязательно бояд системаи FIFA ё ки UEFA ҳам хе бошада. Тори балечко мақсад борону барфда маҳкам бошада. Вақти бозӣ мебиёнд тамошо мекунанд, во ҳама тар мешаванд. Не ки яхе стадионое ки ҳастай, бисёр стадионое ки да мақсад давлатҳои арабай, уҷо ҳама тораи вай ҳам кушодай, балечкои ҳам кушодай, барое ки уҷо борону барф камай вабшета. Не варатворро синимат мекунанд, фақат рӯзои бозида мемонанд. Рӯзои бозида мемонанд, барое ки газон ҳамаш ина паёшон маълумай ку не якта уҷада, якта оно парада. Барое ки вай шавада газон хушрӯҳак, ҳам об хира, ҳам ҳаво расаша. Устшам синимат караган истшам. Ина ҳамон. Як 25 сантиметрш ба фикрам таги замин мерафта, ховай намдай. Мо ай тарафи осустаи параи стадион омадем, музееш даи параш бидай. Боз музееш мерем. Главный трофеёшо мебинем. Кубокҳои гирифтагиша. Ина рӯ ба рӯи
игрокҳое ки мебуранд онҷа болое ки байрақи Турсия дидесте онҷа ҷои мо будак бозии вайда Фенербахче қати Галатасарай 4 рӯз пеш мо музей рафтистем музей даи правда неки креслои якум этажиш ҳамаш зур варка пула жилет накардиам креслош зуре скамейкаш фақат но болода хеле ҷои фанатико кишидам хеле мешава ҷои билетҳои арзонаш ин ҳам кубокое ки ҳамаш Фенербахче гирифтагиай ёра ҳами мебиёранд музейда мемонанда ки ина иҷада бо немаш ин музеиш обшай ҳам волейболнай ҳам футболнай ҳам баскетболнай барое ки морскои баскетболуш дар Европа ганда вай дорада мақсад ранги Реалу Барселонае ина историяшон чӣ хирай меким ина иҷа шавоз нишон метем не бозӣ Лиги Чемпионов против Лион кадагиш ина чӣ хеле дар видеои гузашта гуфта будам баскетболанда сахтай Фенербахче наи соли 2016-2017 чемпиони Европа шудагай ин наконец данам кубокое ки 19 кубоки чемпиони Турсия гирифтагай 6 суперлигара 9 ҷоми Турсияра гирифтагай ҳамаш инамҷа ҳастай ҳамаш чӣ кубоке гирифтагай Фенербахче ҳамаш ҳастай ҳои наи ҷоизаҳои Лига Чемпионов гирифтагиш Фенербахчера 2007-2008 аст сезон 2008-2009 клуб партнёр 96-97 аст 4-5 аст 5-6 аст 2001-2002 у эмблемаҳои ҳамун клубҳои кадом сол дар кадом группа бозӣ кардагай ина маълумай мақсад мегирем 2004-2005 хати дар группае ки будагай оз мебинем ша Бешакташ Ливерпул, Порту, Марсель хати будагай Фенербахче, ССК Москва хати Интери Италия хати ПСВ Голландия хати будай инаш Лига Европа дай не 2009-2010 Лига Европа дай короче кучу музеиш ганда калон ганда маъқул шид калони баъд ҳама чӣ меёвид аҷа охирон суперлигаи Турсия соли 2013-2014 гирифтагай то ҳол Фенербахче нагирифтай барое ки конкурент ҳам Бешекташай ҳам Галатасарай не баскетбол шад инаи формое ки футболисто имзошон хатид барои вай мондаган музейда барои мардум мондаган ҳамаш ҳамҷа ҳаста ҳамаш даже дар коллексия билето ҳаста қати ки бозӣ кардагай дар Лигаи Чемпионов билетошу коллексия кардаган например ядша мегирам қати ки бозӣ кардагай Фенербахче қати Милан бозӣ кардагай соли 2007 28-уми Ниссанаш намедонам Ниссанаш кадом бошаи туркӣ навистагай Манчестер Юнайтед кадади ҳастай даже ҳамёрам коллексия кардиам представьте кадом даврода чӣ хеле тупоқат боз мекунанд чӣ хеле бутси чӣ хеле формао буд инаиша например мегирем соли 1940 формаш ираби инаиша мебинем 1930 формаш инаиш 1920 инаиш 1920 ишон буда гетриҳошон бинед бутсиҳошон бинед чӣ хеле будагай инаи иёра капитану пешай бозӣ иваз мекунанд ки ба ядгариш раздевалкада будем футболкаи футболистори дидем ина иҷа Реал Мадрид
конечно, Дэвид Бекхэм овардаги аша. Иҷа як саҳифа Арсеналай, Тоттенхэмай, Сантоси Бразилия қади Баварияй. Вот шайда уҷа Барселонай авсон. Загреби Хорватияй. Ина ҳамаш ҳастем. Хулоса музеи моям тамом шудак. Видеои моям ба ҳамин тамом мешава. Худоҳофизӣ намекунем. То видеои оянда сарбаланду пирӯз бошед.